имрӯз тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳри нав барои қабули хонандагон ҳамаҷониба омодагӣ дида рӯзи донишро қайд намуданд. рӯзи дониш ки ҳамасола дар оғози фасли хониш таҷлил мегардад, барои хурду бузург ҷашни пурфараҳу шодибахш аст. бояд гуфт ки дар ноҳияи шаҳри нав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 37 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 11 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 5 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ ва 1 литсеи касбии техникӣ мебошад. рӯзи донишро дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ бо ташкил намудани занги аввал хуб истиқбол гирифтанд. дар ҳақиқат зери ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки ҳамасола маблағгузории соҳаи маориф афзуда, сохтмони мактабу синфхонаҳои иловагӣ сурат гирифта, заминаи моддию техникии таълимгоҳҳо таҳким меёбад. мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи шаҳри нав низ баҳри баланд бардоштани мавқеи мактабу маориф шароитҳои мусоид фароҳам овардааст. дар ин рӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи шаҳри нав 3 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шуд. нисбати ғамхориҳои ҳукумати кишвар хонандагонро мебояд бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда аз дастовардҳои илму техникаи муосир баҳравар гарданд ва бо дониши пухта гуфтору рафтори неки писандидаи худ ҳамчун фарзанди сазовор дар пешрафту ободӣ ва шукуфоии ватанамон Тоҷикистони азиз ҳиссаи арзандаи худро гузоранд.